ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони аҳли ислом, имрӯз мехоҳем ки бо дастгирии шумо яке аз гуноҳҳои кабираеро аз байн бибарем ва иншааллоҳ савоби бениҳоят бисёрро мо у шумо бигирем. танҳо ба дастгирии шумо ҳатман навора то охир тамошо кунед, бинед ки қобили дастгирӣ кардан ҳаст ё ин ки на. иншааллоҳ ки ин навор беҳтарин навор аст ва беҳтарин савоба мо у шумо хоҳам гирифт. дастгирии шумо барои мо чи аст? ҳатман дар аднаклай аст ки имо, ватсап, вайбер, кадом сайтҳое ки шумо доред ҳатман паҳн намоед, то ин ки ҳамаи бародарони мо у шумо бубинанд аз ин гумроҳӣ бозистанд. ва иншааллоҳ ҳатман лайк бигузоред ва дар шабака обуна шавед ва ҳамон залгнуларо ҳам зер намоед, то ин ки аз видеоҳои нави мо бехабар намонед. ҳатман то охири навор аввал тамошо кунед, баъд дастгирии худтонро нарасонед ва ҳатман фикротонро ман дар комментария интизор мешавам. як ҳафта пеш ба бозоре гузар кардем, бо қориҷон будем. дидем ки ҷавонҳои бисёре ҷамъ омадиянд, машғули як бозие ҳастанд. ин бозӣ ҳоло дар тамоми районҳо ҳаст. кадом бозӣ? ҳамон бозие ки шумо дар навор дида истодаед, яъне ки қимор. бозие ки инсона куфр мебарад, ба кофирӣ мебарад, ба куфр мебарад. о инсонҳое ки ҳамон бозӣ карда истодааст, онҳо валлоҳе ки беимон ҳастанд, беимон ҳастанд, аз худо наметарсанд, ҳаромхӯр ҳастанд. ва одамое ки дагеди як-дута ҳастанд, шуморо ҳала мекунанд, шайтонӣ мекунанд, шумо бозӣ мекунед, сум, зан, хона, мошини шуморо бой метавед. ҳамаш як одам ҳастанд, одамои хушон ҳастанд. ки бозӣ мекунанд, ҳамаи шарика ки ёфтӣ, пула бигир. мо 10 дақиқа дар район интизор будем. дидем ки як ҷавон чандин ҳазор сомона дар пеши мо бой дод, хез қариб дилаш зана, гирья дора, мега суми ман, суми мара битиен, ин аз фалон одам ҳастай, мара фалон мекунанд. бо ин бадбахтҳо ҳақорат доранд ки ма фалон кардаги ҳастем, бо ҳатто зуршон мерасада, бисёр ҳастанд шайтонҳош, шуморо ҳала мекунанд. то 10 сум мемонӣ, вай мега ман 20 сум, 10 мемонам, 30 сум мемонам, шуморо фиреб мекунанд. одамои гирди ҳавай ҳамонҳо хушон ҳастай. ҳаргиз ба ин даст назан, ҳаргиз ба ин даст назан, ин ҳаром аст. ин аз гуноҳҳои кабира аст, бародарони азиз. бигзор ба шумо як суол метам, дар ҳамин суоли ман ҷавоб битиен, бигзор ки ҳамин бозиро бозӣ кунед. суол ҳамин аст. бозӣ кардӣ, 10-20 ҳазор сомон буридӣ, сума ки ҷо мекунӣ? киҷо мекунӣ? ҳатман дар хонадони худ мехӯронӣ. баъд интизор нашав ки аз ту фарзандони ботарбияву қориву олим ба дунё меояд. ҳатман ҳамон бадбахти оқибпадар аз ту ба дунё меояд, зеро ин ки суми ҳарома дар хонадони худтон хӯрондӣ. ин сумш ҳаром аст ва ин бозӣ ҳароми ҳаром аст. валлоҳе ки инҳо ҳаромхӯр ҳастанд ё даюс ҳастанд ва ҳар нафаре ки бозӣ мекунад, валлоҳи вой бар ҳоли мо ву шумо. агар ки намедонистен, то ҳамин рӯза намедонистен, алҳол ки донистен, бозӣ накунен. сумшам ҳаром аст, бозишам ҳаром аст. қимор аст, ҳаром аст суми ӯ барои мо. чӣ хел дар хонадони худтон мехӯронед, мепӯшонед суми ҳарома? шукрона кунед. як даҳа нуни қоқа мехӯрам, ҳамин хел бозиёда намерам. шукрона як неъмати кӯтоҳ кун. шукронаи ҳамин як нони қоқ куну, ҳеҷгоҳ худа дар оташи дӯзах мапартов. куҷо шуд абу али ибни сино? куҷо шуд Садриддин Айнӣ? Мирзо Турсунзода куҷо шуданд? куҷо шуданд? аз Тоҷикистон буданд? инқадар олимо, инқадар профессорҳои баланд. чаро аз Тоҷикистон дигар кам баромада истодааст? барои он ки луқмаи мо ва шумо имрӯз ҳаром шудааст. мо ва шумо қиморбозӣ мекунем, мо ва шумо дурӯғ мегӯем, дуздӣ мекунем. вой бар ҳоли мо ва шумо ки мо ва шумо дуздӣ мекунем, ғорат мекунем. ё ин ки яке аз бадбахтиҳое ҳаст ки дар хонадоне ки инсонҳо мо ва шумо лампушкае ки свет истифода мебарем, бисёриҳо учочикои хушона яъне ки мекушанд. ана инам сумш ҳаром аст. ҳаққи давлата хӯрданам ҳаром аст. ин ҳаром аст. оби таҳорат мекунед, оби таҳорат ҷӯш мекунед дар ҳамин свет. вақте ки учочики то кор намекунад, вой бар ҳоли мо ва шумо. ин ҳам накунед, бародарони азиз. ҳамин камакакам ки бошад барои мо зарар дорад. мо ҳамеша танҳо барои фоидаи шумо мегӯм, вагарна барои мо ҳеҷ ишколӣ надорад. худона эҳтиёт кунед, ба ин хел гумроҳиён наравен. ҳаққи давлат, ҳаққи чизе ки бошад барои мо ҳақ аст. хос свети худ дигараш. ин бозӣ ҳаром аст. ва бародарони азиз, як ҷавон бо як бигем ҷодугар, ӯ ҷодугар ба ин мега ки ман нами пӯстака ба пӯстак ҷанг меандозам. ин воқеа рух додаги аст, ҳатто ҳоло ҳам ҳаст ҳамон инсон. ба ҳамин 5-6 сола пеш шудаги аст. мега ки ман пӯсти гов ба пӯсти гов мега мо замия ҷанг меандозам.
мега ки наметони и ҷавон мега агар ки тонистам хоната қатъи зану фарзандат ма даметӣ. И ҷавон ҳайрон мемонад, мега ки нахуб пустак ба пустак ҷамъ шавам, розӣ мешава дар байни бисёри бародарон дар даст метия. И ҷодугар илм мекуна, пустак ба пустак мехеза мешава. И дига беномусӣ чӣ кор мекунам? ҳӯй мехӯра мерава, дига гуму гур мешава. И рафта дар хонаи вай зану фарзанди я мегираву зиндагӣ мекунад. нигоҳ кунед то кадом дараҷа аст. нахоҳ ки дар бозиҳои ҳаром занҳои худтон намонед, духтарҳои худтон намонед. вой бар ҳоли мову шумо. И даюси ана ҳамин даюсӣ аст. даюс дохили ҷаннат намешавад. дар тори дари ҷаннат наистага ки даюс дохили ҷаннат намешавад. аз Аллоҳ битарсен. ҳар он даме ки мову шумо дар баданмон ҷон дорем, агар як луқма ки аз қуртуқи мо бигзарад, ҳаракат кунем ки ҳалол гузарад, ҳаром нагузарад. боз ба шумо таъкид мекунам. ҳар бозие ки агар ки ӯ босум шуд, бозиҳое ки анамин яъне ки инами шахмат меган, чӣ меган? Инам шахмату инам хали бозӣ мекунанду карта бозӣ мекунанд ба суму инҳо ҳамаш ҳаром аст. ё ин ки яке аз инҳо адин экспет. адин экспете ки шумо медоред дар ӯ силка ана унам ҳаром аст. дар онҷа ставка мондани шумоам ҳаром аст. ӯ бародароне ки аз ин сум кор мекунанд ӯҳорам ҳаром ҳастанд. сумшон ҳаром аст. ман бар блогерҳо чӣ гуфтанӣ ҳастам? ман валлоҳе ки ба ягонтаи шумо душманӣ надорам. ҳамата ҳамчун бародар дӯст медорам. ман бар шумо бародар ҳастам, ҳамчун аз барои Аллоҳ ба шумо мегӯям ки ҳамина накунед реклама. ӯ метия 4000 5000 дар як видеои ту метия. некунем ӯ сумку ҳеҷ ҷотара намебарад. Аллоҳ каматия ӯ баракататия. ҳамин як сумтия да ҳамун баракатия иншааллоҳ беҳтарин аз он қадар пули ҳаром аст. бовар кунед бародарони азиз. қиссае ҳаст ки кардагӣ ҳастем, боз як бори дигар мекунем. Як ҷавон яъне ки чӯпон буд дар як инсони бой. ин инсони бой гуфт ки ман молҳоямро мефурӯшам ва ман чӣ қадар суме ки дар кулата анде метимуду ту дигар чӯпонӣ накунӣ, ман молҳои худро мефурӯшам, ман аз ин деҳа меравам. мебарояд 100 сика бикунем, ба ин ҷавон метия қабул намекунад. мегӯяд мара ҳамун 5 сикае ки буд ҳамун суми мара бутиен, дигар дар кор нест. вақте ки он сум аз дасти ин бой мегирад, раҳкӣ мешавад, мегӯяд худоё дар ҳамин суми ман баракат битӣ. меравад. як тиҷоратчӣ дар он ҷо буд, ба он тиҷоратчӣ ҳар боре ки мерафт ба мардум сумҳоро оварда дар ин медоданд, чизе ки буд ба инҳо меовард. ин мебара ҳамун 5 сикаша медиҳад ки ба ин 5 сика ҳеҷи гирифта намешуд. мегӯяд ки ба ҳамин 5 сикаи ман чизе ки мешавад барои ман бигир. ин ҷавон мерава ҳама чи харид мекунад, дар ин 5 сика ҳеҷ намеёвад. аз он су боз мегардад дар роҳ як мардумеро мебинад ки дар дастон як пишак аст, яъне ки гурба бигем. мегӯяд ки мо ҳамин гурбаро мефурӯшем, намехарӣ. мегӯяд чанд сум мефурӯшем? мегӯяд 5 сика. ҳамин сухана мегӯяд ин ҷавон тиҷоратчӣ дар ҳайрат меафта, мегӯяд охи 5 сикае ки ҳавай буд, и чӣ ҳикмат бошад ки бо дар ҳам 5 сика мегӯяд аз ин пишак аз ин яъне ки гурба безор шуда будиянд. мегирад дар ними раҳ мебиёяд, боз мардуми зиёде эстодагӣ аст, мегӯяд ки эй тоҷир, барои мо гурба лозим аст. чӣ қадар суме ки гӯе ма анде метием, барои мо гурба лозим аст. чунки ин деҳаи моро мушҳо ҳамаи чизи моро носту нобуд карда истоданд. ин ҷавон ҳайрата меафтад. мегӯяд ман гурба дорам. ба чанд сум мегирӣ? мегӯяд чанд сум мегӣ? мегӯяд чӣ қадаре ки шумо тиед? ба килои гурба ҳамон тилло метиянд онҳо. 3 кило буромадааст ва 3 кило тиллоро ба ин метиҳад. нигоҳ кунед ки бародарони азиз, ҳикматаш барои ҳамун дуое ки да кам дода буд, да ҳамун дуо кардагӣ буд. Аллоҳро нигоҳ ки вақте ки мебара ба ӯ ҷавон метиҳад, ҳикматша мепарса, мега ман дуо кардагим худованд кама бите, да ҳамин кам баракат бите. агар ки мо шумо 100,000 рубл кор кунем, агар як сумда Аллоҳ баракат диҳад, ӯ 100,000 то ҳеҷ чиз аст. ҳамеша дар раҳи рост бошем иншааллоҳ. ҳар чизе ки мекунем барои фоидаи шумо аст. шумо моро бад набинед блогерро. мо ба ягонтаи шумо душман нестам. ман хама блогерам ҳисоб намекунам. ман ҳамчун ба хотири Аллоҳ мехизам, баҳри шумо видео мекунам. баъд мардум моро блогер дигар мекунад, майлаш. мо синимат мекунем ба ном блогер, яъне ки барои синимат карданмон. мо да ҳеҷ каса вай надорад. асос надорад ки мо блогер дигар. мо ҳамчун аз барои Аллоҳ як насиҳат баҳри шумо мекунем ки аз ҳамин роҳҳо боз истем. шумо ҳам ҳатман бародарони азиз, хоҳе ки ҳамин бадбахтҳо аз байн биравад, ҳатман дастгирӣ бикунем. мо хоҳиш мекунем ки агар илоҷиш мешуд, ҳамин шарикое ки бозӣ мекунанд, ҳаминро аз байн мебурданд. бениҳоят хурсанд мешудем иншааллоҳ.
дар ватани мо ҳамин алҳол бисёри мардума ба куштор овардааст, бисёри мардума бехонаву безан кардааст. ҳамин бозӣ хоҳиш мекунем агар ҳамин бозиро манъ бикунанд дар ҳама ҷо мо хеле миннатдор мешавем. касе ки мехоҳад ки ҳамин бозӣ аз байн биравад ҳатман дар комментария бинависен. ҳаматон фикротонро нависен ки ҳамин бозиро бигиранд аз байни ватани мо, аз байни миллати мо. иншоаллоҳ ки бениҳоят хуб мешавад. мо розӣ мешавем, чунки чандин инсонҳоро фаҳмидем айрӯи ҳамин бозӣ бой метиҳанд, меранд хушона мекушанд, занҳои хушона бой метиҳанд. ҳатто ҷангҳо дар пеши мо қатъи хориҷон будем ҷанг хӯрданд, на орчаву на фалону на дигар. ҳар касе ки мехоҳад ки ҳамин қимори бадбахт аз байн биравад ҳатман дар комментария бинависем. ва иншоаллоҳ мо ҳам ҳамеша бо шумо ҳастем. дастгирии шумо и пешравии мо ҳастай, пешравии мо барои фоидаи мо ва шумо ҳастай иншоаллоҳ. ва дар охир гуфтанӣ ҳастем ки як шабакаи омода кардем баҳри ҳамаи шумо, калиди асрор, ки шумо агар дар омада як наворҳоша тамошо бикунен, наворҳое ки дарун мекунем дар садои умед намешавад, ва ин наворҳо беҳтарин наворҳо ҳастанд. иншоаллоҳ шумо дуроин тамошо кунен. агар барои ҳар яке шумо писанд омад, баъдан обуна бишавен ва ҳаракат кунед ки аз он наворҳо қафо намонед, чунки он наворҳо илм аст. бениҳоят илми мо шуморо боло мекунад ва иншоаллоҳ барои мо хеле таъсири сахте дорад. ҳатман дар омада обуна бишавен ва беҳтарин видеороликҳоро баҳри шумо дар он шабака пешниҳод кардани ҳастем. иншоаллоҳ бародарони азиз, агар ягон ҷо хатогие кардагӣ бошем, аввал Аллоҳ моро бубахшад ва шумо ҳам моро бубахшен. боқӣ дар амони Аллоҳ бошен, дастгириятонро фаромӯш накунед. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.